салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. Карим Бензема ҳаминак пай ба истилоҳ легендаҳои дастаи шоҳона қадам мемонад ва аз рӯи умр ҳоло ӯ бозигари рақами 4 таърихи дастаи мадридӣ ба ҳисоб меравад. Дар бозии охир ки фаронсавӣ ба 2 голи зада шумораи умумии онҳоро ба 301 расонид, рекорди навбатиеро дар корномаи худ сабт намуд. Дар бисёрголӣ ҳоло фаронсавӣ танҳо аз бозигари дастон Алфредо Ди Стефано ки молики 308 гол, Раул дорандаи 323 гол ва Криштиану Роналдо ки 450 гол дар ин даста задааст хафо мемонад. ҳамчунин нишондоди дигари ин бозигар он аст ки дар кулли фаъолияту ҳамагӣ дар ин даста 15 маротиба пеналти ба самар расонидааст ки аз ин шумор ҳадиақал 1 маротиба ба иштибоҳ роҳ надодааст. ҳамаи пеналтиҳои задаи ин футболбоз ба гол табдил ёфтааст. Карим Бензема аз соли 2009 инҷониб бо пираҳани бошгоҳи шоҳона ба майдон мебарояд ва дар тӯли фаъолияташ ҳамагӣ дар 584 бозӣ ширкат варзидааст. мегӯянд агар Роналду дар Реал намебуд, ӯ шояд ба дастовардҳои ҳайронкунандаи ноил мегашт, вале пушти корномаи ғайриоддии футболбози португалӣ дар ин даста ҳунарнамоии Карим Бензема пинҳон монд. ҳамин Роналдо ва Месси баъди зуҳурашон мисле ки қоидаҳои навро ба футбол ворид сохтанд. бояд дар даста як нафар футболбози голзан бошад, дигарҳош бояд ё ба ӯ кӯмак намоянд ё гол назананд. ҳамаш гуноҳи туби тиллоӣ аст. акнун ҳама мехоҳанд 6 то не 8 та туби тиллоӣ дошта бошанд. як футболбозро ба мунтахаби давлаташ даъват карданд ва ӯ ба ин бовар накарду қариб буд он даъватро аз саҳифаи поштааш тоза намояд. гап сари футболбоз Роберто Лопеш меравад ки ӯро сармураббии мунтахаби Кабо Верде чанде пеш ба ҳайати мунтахаб тариқи поштаи электронӣ даъват намуда буд. футболбоз гумон кард ки инро касе аз мухлисон ва ё дӯстонаш фиристодаанд, чун ин даъватнома бо забони португалӣ навишта шуда буд. Роберто забони португалиро намедонад ва баробари дидани даъватнома гумон кардааст ки боз ӯро гурӯҳи мухлисон масхара менамоянд. аз ин рӯ баъдан иқрор шуд ки қариб ҳамон лаҳза ин даъватномаро аз поштаи электронияш тоза ва ё ба истилоҳи удалид мекард. сармураббии мунтахаби Кабо Верде барои пурқувват намудани даста қариб аз тамоми ҷаҳон футболбоз меҷуст ва замоне беш аз 500 нафарро барои озмоиш даъват намуда буд. Роберто Лопеш бо ҳамин сабаб қариб буд дар бозиҳои ҷоми Африқо иштирок намекард. инам дар ҳолест ки сармураббӣ ин мактубро қариб 9 моҳ пеш фиристода буд ва Лопеш ҳам иқрор омад ки баъди 9 моҳ баъд ба сараш идеяе пайдо шуд ки як маротиба ин хатро тариқи тарҷумаи интернетӣ аз назар гузаронад. баъдан ӯ гуфтааст ки чанд маротиба маро одамони номаълум занг зада ба дастаҳои англисӣ даъват мекарданд, вале дар охир маълум шуд ки ин ё масхара аст ва ё ба истилоҳи нав пранк. аммо ин даъватнома ҳақиқат доштааст. қариб буд онро ҳамон лаҳза аз поштаи электрониам тоза мекардам. иқрор шудааст Роберто Лопеш. як нафар ҷои шаҳр навиштааст ки аз дар ҳайати Кабо Верде ба майдон баромадану бо ҳисобҳои бузурги ҳангуф шикаст хӯрдан ин мактубро ба истилоҳи удалид мекард. вай хуб буд. голи ғалабаовари писар барои падари сармураббиаш тӯҳфаи ғайриинтизор буд. тасаввур кунед ки падари шумо сармураббии як даста аст, вале дар ҳоли шикаст хӯрдан барои наҷот додани шумо писаратон даст рӯи сина мезанад. ана он ҷо ҷои ифтихори падар аст. дар доираи даври 17-уми чемпионати Португалия Порту пирӯзии мушкилтаринеро бар Эшторил ба даст овард. қобили қайд аст ки пирӯзии аждаҳоронро бо голи худ дар дақиқаи 89 Шику Консейсауи 19-сола таъмин намуд. нафаре ки писари сармураббии дастаи Порту Серҷио Консейсау мебошад. набояд фаромӯш кард ки пас аз нимаи аввал дастаи Консейсау бо ҳисоби 2-0 аз Эшторил мағлуб мешуд, аммо дар идома албатта ки рӯйдоди таърихӣ ба миён омад. Порту дар дақиқаи 84 бо голи Луис Диас ҳисобро баробар кард. пас он дар дақиқаи 87 Франсишко Консейсау ба майдон омаду 2 дақиқа пас голи пирӯзиовар барои дастааш вориди дарвозаи Эшторил намуд. дар шабакаҳои маҷозӣ баъди ин бозӣ акси оне ки Шику баъди гол зуд сӯи падар давида ӯро оғӯш мегирад муҳокима мегардад. ин голро на танҳо голи пирӯзиовари даста, балки голе аз рӯи нангу бардоштани эътибори падар медонанд. баъзеҳо наберадор шудаанд, ҳоло ҳам аз нафақаи падар умед доранд.
бенҷамин мендие ки барои дастдарозӣ кардан ба номуси 5 хонум ба маҳкама кашида шуда буд, ҳаминак муваққатан ӯро аз зиндон озод намуданд. тибқи маълумоти нашрияи бритониyaи The Guardian, ҳимоятгари Манчестер Сити Бенҷамин Менди аз зиндон бар ивази гарав то санаи 24 январ озод карда шуд. аз рӯи маълумоти сарчашма, тафтишоти судӣ оиди парвандаи ҷиноие ки аз рӯи он футболбози фаронсавӣ айбдор карда мешавад, санаи 24 январ шурӯъ мегардад. мендиро дар 7 ҳолати ҷинояти дорои хусусияти таҷовуз ба номус нисбати 5 бонии мухталиф айбдор мекунанд. пештар бошад нисбати Бенҷамин Менди дар хусуси ҳолати 7-уми таҷовузкунӣ ба номус парвандаи ҷиноӣ боз карда буданд. чанде пеш хабарҳо доир ба интиқол ёфтани Бенҷамин Менди аз зиндони шаҳри Ливерпул ба маҳбаси шаҳри Манчестер расонаӣ шуда буд ва ҳатто назарҳо ҳам пайдо шуд ки Менди дар зиндони шаҳри Манчестер дар ҳолати хатаровар қарор мегирад. як нафар аз наздиктаринҳои Криштиану Роналду ки номаш ба хоҳиши худаш ифшо нашудааст, ба пойгоҳи хабарии машҳури The Sun дар мавриди вазъи воқеии футболбоз дар дастаи Манчестер Юнайтед иттилоъ додааст. ҳамлавари Манчестер Юнайтед Криштиану Роналду аз вазъи феълияш дар даста, бозии девҳои сурх ва амалҳои сармураббии феълӣ Ралф Рангник нороҳат аст. иттилоъ медиҳад The Sun. мутобиқи маълумотҳои сарчашма, Роналду гуфтушунидҳои буҳронӣ бо агенташ Жорже Мендеш гузаронида, бозигари португалӣ бидуни боварӣ ба ояндааш дар Олд Траффорд ҳамчунин варианти рафтан аз эмӯро ҳам истисно намекунад. Криштиану оиди вазъи воқеии атрофи Юнайтед сахт ташвишовар аст. даста айни ҳол пайваста мавриди танқид қарор гирифтааст, вале Роналду медонад ки ӯро яке аз пешвоёни Юнайтед меҳисобанд. мушкилот воқеан ҳам зиёданд ва Криштиану низ барои ҳолати мушкили ба миён омада фишорҳои зиёдеро эҳсос мекунад. ӯ ноумедона мехоҳад ки бозгашташ ба МЮ муваффақона идома ёбад, аммо ӯ дарк менамояд ки ба даст овардани ҷоизаҳо ба ҳайати феълии даста рақобати бебароре хоҳад буд. Жорже Мендеш ба наздаш омад ва онҳо вохӯрӣ гузаронида дар хусуси оне сухан карданд ки кор чӣ гуна пеш меравад, дар хусуси мушкилот чӣ фикре доранд ва чӣ тавр роҳи ҳалли онҳоро пайдо кунанд. ҳеҷ чиз истисно нест. иқтибос меорад аз суханони нафарони наздик ба ҳолати ҷойдошта пойгоҳи хабарии The Sun. ахиран Криштиану Роналду ҳам дар футбол дарди сар шуд. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.